Ассалому алайкум, тамошобинони гиромӣ, мухлисони канали мо. Хуш омадед ба канали Мама Никруза и Амины. Имрӯз бо хоҳишу дархости шумоёни азиз, влоги мо бо забони тоҷикӣ оғоз мешавад. Ана инҷо мо тайёрӣ ба завтрак. Инҷо ман малина чой, яъне как морсик мешавад, тайёр кардам. Ҳамин варениҳоро ман худам маҳкам карда будам дар тобистони гузашта. Мана ҳамин гуна омадааст. Соли оянда иншоаллоҳ рецептҳояшро ба навор мегирам. Дар он вақт ман видео намекардам, ба ҳамин хотир видеоаш нест дар ман. Ва ана малина чой гуфти гапҳо. Ана инҷо ба хлеб масла молидам. Инҷо мана ҳар гуна ҳамин гуна майдачӯйдаҳо, печения гирифтам. Баъд ширро ба тарелкачаҳо гирифтам. Ҳозир ана ҳамин гуна гатови завтрак тайёр карда медиҳам. Ва кӯдаконам бисёр ҳам дӯст медоранд. Ҳамин гуна динозаврикая, ҳамин лапкаш будааст. Ин лапки динозаврика, дастчаҳои ҳамин динозаврик. Ва худам ҳам дар қатори фарзандакон каме мехоҳам истеъмол кунам. Вақте мо хурдсол будем, чунин завтракҳо набуд, ба хотири ман нест, фақат мо манни кашат мехӯрдем. Ана ҳоло бисёр шудааст ҳамин намудҳо, завтракҳои тайёр. Ба мо иштиҳои таом, касоне ки хӯрда истода бошанд, ба шумо низ иштиҳои таом. Бо мо бошед, канали моро дастгирӣ кунед ва ҳама вақт сиҳат саломат бошед, дӯстони азиз. Мана инҷо асалакҳои ман завтрак карда истодам. Приятного аппетита вам. Ассалому алайкум. Иштиҳои соф. Приятного аппетита. Вкусно? Кушайте. Тамошобинони азиз, ман пеш аз завтрак кардан стиральниро гирон карда будам. Мана ин стирка карда истодааст, қариб ки тамом мешад. Баъд ҳамин ман быстро стиркава мемонам. Ҳамин повседневневая одеждаю, ҳамин постельное белье, сачок, ҳама чое ки мо ҳама рӯза истифода мебарем. Баъд ана ҳамон курткаю, пуховику ин хелеҳо бошад ва деликатни стиркава мемонам. Халос, дигар режимоша ман он қадар истифода намебарам. Баъд як режими шерсташ ҳаст. Вақте одеялои ҳамин шерстиноя стирка карда будам, аз ҳамон истифода карда будам. Хеле беҳтарин аст. Мо ҳам гоҳ-гоҳ ана ҳамин гуна хатогиҳоро мекунем. 3 дона ролтон гирифтам ва ҳаминро ҳозир тайёр мекунем. Дар инҷо якта шедрелета скидка шудааст, зарар намекунад гуфта гирифтам. Инам барои пухтупазу ҳамин торту, рулету, печенияю ҳама чизҳоро дар оянда дар канал нишон медиҳем. Гирифтам ба ҳамин хотир 10 дона тухм гирифтам, 2 пачка ана ҳамин печенькиҳои овсяны. Ин дарунаш ба ҳамин кусочикҳои шоколад ҳаст, бениҳоят бомазза. Аз ҳамин гирифтам барои чой. Баъд якта сметана гирифтам, 15%, 2 ҳамин сокчаҳо барои кӯдаконам, якта майонез. Ин майонез самый выгодниш ҳамин буд, 800 мл, 109 рубл шудааст диксиба. Кадоме ки ба ки дар кор аст, метавонед рафта харид аз мағозаи дикси. Ва якта шир барои кашаю завтраки кӯдакон гирифтам. Ана ҳоло ана ҳамин ролтонҳоро тайёр мекунем. Дар мо соат ҳоло 4:30 аст. Кӯдакон ҳозир аз хоб хестанд, абед карда шуда буданд. Инро ба полтник тайёр мекунем. Ана дар инҷо ман барои тайёр кардани ролтон об монда будам. Оби мо ҳам ба ҷош омад. Ҳозир ролтонро тайёр мекунем. Ин медонам ки ҳеҷ фоидаи надор ролтонҳо нест. Кам мегирем ки кӯдако хайр хурсанд шаванд. Дӯстони азиз, ман ҳамин гуна майда мекунам ролтонро. Ин ролтона ҳама тайёр карда метавонад, даржи кӯдако ҳам аз уҳдааш мебароянд. Барои ҳамин нишон надиҳам ҳам мешавад, лекин боз хостам нишон диҳам. Ман аввал ҳамин гуна пачкаша накушода майда мекунам, чунки ба қошуқ гирифтанаш удобно мешавад.
баъд приправию ҳамон равғанаша рехтам. ҳозир об андохта 1-5 дақиқа болдошо ягон тарелкакатаи пошида меномам. баъд омехта карда употреблений ва тайёр мешавад. Худо хоҳад. Мана тамошобинони гиромӣ, ана роллтонҳоямон ҳоло қариб омода мешаванд. Ба мо иштиҳои таом, касоне ки хӯрда истода бошанд, ба шумо низ иштиҳои таом. Ассалому алейкум. Вкусно? Бамаза? Иштиҳои таом. Приятного аппетита. Ах, вам нравится, да? Михаил вредный, а? Акото? Куретон мандаш. Иштиҳои соф.